محور تمام فیلم‌های آفریده سیف رحیمزاد انعکاس روحیه ملی در زمینه ارزش‌های عمومی بشری است. کیو داد؟ هیچ کی نه. و دخترکو از لوی آدم نمیسازن. چی تو پدر نداری؟ نه. مرا کوچم ساختن. مرا کوچم ساختن. مرا کوچم ساختن. ягона хотироте ки равшану саҳӣ дар ёди ман мондааст аз кӯдакиҳои ман, аз хурдиҳои ман, ин офаридани нақш дар филми Сораи сари танӯр бо ҳамкорӣ бо Сайф Раҳимзод аст. яъне рӯзи аввале ки ман ба толори телевизион омада будам ва бори аввал бо Сайф Раҳим ошноӣ пайдо кардам, аввал ҳиссиёти ман як ваҳм буд ки чӣ гуна ҷо аст, чаро. ва вақте ки онҳо гуфтанд хеле хурд аст духтарак ва намешавад, фикр кардам ки ин охирон бор аст ки ман ба ин ҷо мебинам ва камтар дилгир ҳам шудам, чаро хурдам намешавад. аммо баъде ки бо Сайф Раҳим аз наздик шунос шудам ва фаҳмидам ки чӣ гуна инсон аст ва чӣ гуна шахс аст, боварӣ ҳосил кардам ки бо ин гуна шахс ман кор карда метавонам, зеро дар хурди бисёр ҳам якрав будам. او با شما چگونه صحبت میکرد؟ شما را چگونه آماده میکرد؟ ягона шахсе ки дар тамоми ҳамон тӯле ки мо ин филмро ба навор гирифта будем, ягона шахсе ки бо ман озодона ва хоксорона ва тамоми сиру асрори маро медонист, ягона шахс ин Сайф Раҳимзод буд, зеро ӯ метавонист ба дунёи ман ворид шавад. ҳар як суҳбати ман бо ӯ кӯшиш мекард ки аз андешаҳои ман, аз дунёи ман ворид шуда, аз хаёлоти ман ба худ як баҳрае гирад. ва бо ин гуна шахс ман метавонистам суҳбат озод кунам, зеро на ҳар кас метавонист бо ман ҳамсуҳбат шавад. ва вақте ки онҳо бо ман суҳбат мекарданд, ман фикр мекардам ки дар он ҷо маро ягон чӣ водор мекунанд чизе кунам, аммо не, ӯ ба ман гуфт ки чизе ки мехоҳӣ, чизе ки ту дар зиндагӣ чӣ гуна рафтор мекунӣ, ҳамон гуна рафтор кун. ва ман ҳатто ҳис накардам ки дар филм бозида истодам. قدیر مردی و قدیر. قادره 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 قادر این سرکی به سایه بیمه سایه نیاب قادره